абдураҳим сангзода тӯли 17 соли ахир дар русия муҳоҷири корӣ аст, аммо зану фарзандонаш дар тоҷикистон аст. ӯ тақрибан 5 сол пеш ба вазорати маориф пешниҳод карда буд ки тавассути ягон барномаи хос назорати онлайнии таълиму тарбияи фарзандони мактабхонро роҳандозӣ кунанд. бо тариқи мактуб баромадем ки бигзор ки ҳатто дар симхонаҳо бо тариқи интернетӣ дарс гуфташ бо тариқи интернетӣ дарс тайёр кунанд ва дар мактабҳо камераҳои махсус монда шавад ки мо муҳоҷирон бо тариқи интернет дар назорати фарзандҳои худ бошем ва дар дарсҳояшон иштирок кунем. он замон ин пешниҳоди абдураҳим то куҷо мавриди омӯзиш қарор гирифт ҳанӯз маълум нест, вале ахиран корхонаи воҳиди давлатии шаҳри ҳушманди душанбе барномаи озмоишиеро дар чанд муассисаи таълимии пойтахт роҳандозӣ кардааст ки волидайн аз ҷараёни таълиму тарбияи фарзандон ҳамарӯза аз тариқи интернет огоҳ мешаванд. аз Play Market мо ворид мешавем. дар Play Market хуб ҳамин номи е дониш ҳамо сабт мекунем, худаш пайдо мешавад. вазира установка карда хуб падару модар худашона ба қайд мегиранд. хуб ҳамин адреси худашона ба қайд мегиранд. баъд фарзанди худшона аз ҳамин рамзи синфӣ гирифта, аз робари синф фарзанди худшона хуб ба қайд гирифта ҳар рӯза баъд огоҳ мешаванд аз рафти ҳамин таълими муассисаи. дар мактаби шумораи 6 ноҳияи исмоили сомонӣ ҳудуди 500 нафар волидон дар барномаи э-дониш сабт шуданд ва аз баҳо, рафтор, мавзӯъҳо ва ҳузур ё ғоиби фарзандон ба тариқи фардӣ огаҳ мешаванд. устодон суръати интернете ки феълан дар тоҷикистон аст барои истифодаи барномаи э-дониш кофӣ медонанд. мисол ин он қадар мисол суръати баланда талаб намекунад. мисол агар мо дар як рӯз агар аз ҳамин мисол дар ҳамин мактаби мо дар мисол ҳамин 5 та компютер агар ки кор кунад мегабайт бисёр намеравад. мисол ин бениҳоят мисол ба мисли як ҳамин шабакаи иҷтимоӣ ё имо ё вайбер ҳамин қадар истифода мебарад. аксари волидоне ки дар ин барномаи озмоишӣ ширкат мекунанд аз натиҷаи он истиқбол мекунанд ва бар инанд ки боиси осонии корашон шудааст. масалан мо одамои коргар масалан ба мактаб зуда меоем ҳамин телефони мобилӣ надорад. ҳаррӯза мебиёяд мебинем баҳоша мемонад меояву ғоибош меояву чӣ бо мебиёяд вай мефаҳмем ки вазифаи хонагиш чӣ буд ҳамино меояд. ҳоло барномаи э-дониш танҳо дар ҳудуди шаҳри душанбе таҷриба мешавад ва масъулони шаҳрдорӣ тасмим доранд доманаи онро тавсея диҳанд. дар оянда ин аз ҳисоби маблағҳои ҳукумати шаҳри душанбе маблағгузорӣ карда мешавад ва дар маҷмӯъ имсол дар 50 адад мактабҳои дигар ин барнома дар назар дошта шудааст ва боз дар солҳои оянда боз 70 мактаби дигару ва мактабҳои дигарам дар назар дошта шудааст. корхонаи воҳиди давлатии шаҳри ҳушманди душанбе як ҷузъи оҷонсии рушди шаҳрҳои шаҳри ҳушманд аст. ин оҷонсӣ бо ташаббуси ассамблеяи байналмилалии пойтахтҳо ва шаҳрҳои бузург, вазорати рушди минтақавии федератсияи русия ва ҳукумати шаҳри Москав таъсис шудааст.